салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Умедворам ки ҳамаи шумо созен хубен. Дӯстони азиз, бахшиш барои ки комментарияи навистагии шуморо дери баъд ҷавоб метавам. без имия нависондаам: ассалому алайкум акаҷон, илтимосам ин хоби маро таъбир кунед. дар хобам як бача фақат ба корча одам мекушад. дар барм як зани ҳомиладорам ҳаст. вақте одаморо мекушанд, ҳама пири хун мешавад. ин хова зан дидагия таъбирша бигӯед акаҷон. интизори ҷавоби шумоюм. хун дар хоб пули беинсофона ва ба роҳи ғайриқонунӣ ба даст оварда шуда аст. нафаре ки дар куртаи худ хун хоб мебинаду аз куҷо пайдо шудани доғи хунро намедонад, аз ҷоҳи тӯҳматаш мекунанд ки интизораш нест. дар хоб либоси худро хунолуд кардан маънои пули ҳаром ба даст оварданро дорад. хунравии худро хоб дидану инро нишонаи нек шуморидан маънои онро дорад ки аз нафари сарватманде фоида ба даст меоред. рафту хунравии худро нишонаи бад шуморед, чунин хоб маънои онро дорад ки саравар аз нафаре фоида ба даст меоред, вале баъдан он ба зарари шумо бармегардад. рафту дар хоб либос хунолуд бошад, пас шахси чунин хобдидаро аз ҷое пеш мекунад, ки дар он ҷо мустаҳкам гаштаву маскун гаштааст, яъне ба воя расидааст. баъзе олимони таъбиргар баронанд, ки хун хоб дидан маънои дар кори шубҳаноку пургуноҳе шарик буданро дорад. худро дар хоб нобино дидан нишонаи марги зудрас ва ё ҷангу ҷанҷол бо хешовандон аст. нобиноӣ куршавӣ. нобиноӣ дар хоб нишонаи гумраҳӣ дар эътиқоди динӣ аст. баъзеҳо баронанд, ки худро нобино хоб диданд, нишонаи он аст, ки рӯзҳои наздик ҳодисаи пурнишоте рух медиҳад. дар ҳамин ҷа видеои имрӯза ба анҷом мерасад. боқӣ худованд ёру мададгори шумо бошад. дар канал обуна набошед, ҳатман обуна шавед. то видеои оянда.